санаи 2 август тахминан соатҳои 21:30 дар роҳи нақлиётгарди Конибодом Хуҷанд дар натиҷаи бархурди рӯбарӯи ду нақлиёт дар ҷои ҳодиса риштаи умри марди 36-сола канда шуд. Ин садамаи нақлиётӣ ҳалокатовар дар километри 20 шоҳроҳ ҳудуди деҳаи Хамирҷӯи ҷамоати деҳоти Ҳамробоев ба қайд гирифта шудааст. ронандаи автомошини тамғии Range Rover Деҳқонов Ҷавоҳир соли таваллудаш 1997, истиқоматкунандаи Конибодом донишҷӯи соли аввали донишгоҳи давлатии Хуҷанд ҳангоми ҳаракат тавассути шоҳро талаботи қоидаи ҳаракати роҳро сарфи назар намуда аз уҳдаи идораи автомошина набаромада ба самти муқобили ҳаракат баромада ба автомошини тамғии Opel Astra таҳти идораи ронанда Мамаҷону Файзулло Ҳамидович соли таваллудаш 1981 сокини ҷамоати деҳоти Патари ноҳияи Конибодом бархӯрдааст. оқибати расиши мошинҳо боиси ҷароҳатҳои вазнин ба саломатӣ бардоштани ронандаи Opel гардид, ки охирон дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расид. Ман ишонда будам, 2000 кара расода будем. Короче, як сайгна чизе бурам. Ҳам то гузарем, як встречный онда зад. Сурати баланд будит ҳаме? Не, 80, не 70 ман хеле. тавре аз нишондоди ронанда ва мусофирони автомошини Range Rover бармеояд, нақлиёти таҳти идораи онҳо аз рӯи 80 км/соат ҳаракат мекард. аксари садамаҳои марговарро сабаб риоя накардани қоидаҳои бехатарии ҳаракати роҳ мебошад. ин ҳодисаи роҳ нақлиётӣ низ бо ҳамин сабаб ба амал омад. дар макони ҳодиса роҳи нақлиётгарди Конибодом Хуҷанд ҳудуди деҳаи Хамирҷӯй ба хотири оне ки ба нуқтаи аҳолинишин наздик аст, меъёри суръат 60 км дар як соат муқаррар шудааст. ронандаи автомошини Range Rover бар замми оне ки ба муқобили самти ҳаракат баромад, меъёри муқарраршударо риоя накардааст, ки ба садамаи роҳу нақлиётӣ боис шуд. ҳангоми садама дар сабукрави Opel танҳо ронанда қарор дошт. дар автомошини Range Rover бошад, ба ғайр аз ронанда боз 2 нафар шариконаш ӯро ҳамроҳӣ мекарданд. бо бардошти ҷароҳатҳои сабук ронанда ва мусофирони Range Rover ҷон ба саломат бурданд. ба фарзияи тафтишот дар асоси хулосаи ташхиси автотехникӣ, боз яке аз сабабҳои садама ин сабқат ва ҷой иваз кардани номувофиқ аз тарафи ронандаи Range Rover ба ҳодисаи роҳу нақлиётӣ боис шудааст. айни ҳол аз рӯи ҳодисаи мазкур маводҳои тафтишотӣ барои оғоз намудани парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 212 кодекси ҷиноятӣ нисбати ронандаи Range Rover Ҷавоҳир Деҳқонов бандубаст гардида истодааст. лозим ба таъкид аст ки нақлиётеро ки донишҷӯ идора намуда ба садама дучор шуд, ба падараш тааллуқ дорад.